салом. Пагоҳ даъват ба хизмати ҳарбӣ оғоз мегардад. мо ҳоло оид ба муҳимтарин саволҳо атрофи хизмати ҳарбӣ посух медиҳем. донишҷӯёне ки ба таври фосилавӣ таҳсил мекунанд ба артиш даъват мешаванд? бале, мешаванд. донишҷӯёни фосилавӣ ҳаққи ба таъхир андохтани хизмати ҳарбиро надоранд. волидайн барои ба комиссариат ҳозир нашудани писараш ҷавобгар аст? Не. комиссарияти ҳарбӣ ҳақ надорад ки волидонро барои ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир нашудани фарзандаш ба ҳабс гирад ва ё ба ҷавобгарӣ бикашад. ман дар синфи 11 бояд хонам, вале намехонам. маро ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд? бале, агар шумо синни 18-ро пур карда бошед, даъват мекунанд. ман дар артиши Россия хизмат кардам. дар Тоҷикистон низ бояд хизмат кунам? агар шумо ду шаҳрвандӣ доред, пас дар артиши Тоҷикистон хизмат намекунед. чӣ гуна квотаи ба хизмати алтернативӣ гирам ва нархи он чанд аст? ба комиссарияти маҳаллии зисти худ муроҷиат намоед. нархи хизмати алтернативӣ бошад ҳоло 54 000 сомонӣ аст. Пардифенкис завои босамар барои фарзанди шумо. бо Пардифенкис аз ширкати Вегафарм фарзанди шумо дур аста ва аз дунёи кӯдакӣ лаззат мебарад. идомаи ҷавобҳои саволҳои боқимонда дар телеграм канали Азия Плюс.